ассалому алайкум мардуи азиз, ҳама каса созаен тинҷаи саломатиётон хубай вақтотон хуша зинда бошен. дӯстони азиз, имрӯз 16 феврали соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунен, наушникора бизанен ки мада чӣ рӯй кардагам ва чира имрӯз гап мезанам. мошини фурӯшии хундаи Солярис ҳастай дар Подмосковӣ. хонаҳои заминиро гӯш кунен. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Хуросон, ноҳияи Данғара, шаҳри Бохтар яъне ки Хулғани Пешина, шаҳри Исор ва ду хонаи заминӣ дига ҳастай дар шаҳри Ваҳдат. квартирои аз он ҳастай дар шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. қизиқи видео ҳамияе ки як хонаи заминияи 41 000 сомониш мега ва як комната квартира ҳастай 110 000 сомон. бардури ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминира 344 000 рубл бихарен ва як комната квартира ҳастай 924 000 рубл. хулоса бардури азиз, фақат хонахаро ин видеоро тамошо кунен ва барои пешравии канали мо ва барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепала биҷиқен. анаки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати Бахтиёр Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф наргузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه. گرانتیا. бале, هی. نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. бардуи азиз, бачаи ачкидор навора сар мекунад, бо диққат гӯш кунен ки бо диққат не ки хонаи фурӯшии харудро дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, пишти бозори Ҳоҷи Шариф дай. бардуи азиз, як бор дига такрор мекунам. хона дар шаҳри Бохтар, пишти бозори Ҳоҷи Шариф. 2 сотиқ заминаи 3 дар хона ба калидоруш кардагӣ, ремонтш миёнай, хонара ба ғишти пухта вардоштагиянд. масъалаи ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ошхона баня ҳоҷатхона дораву бо ана мисол тораш нопӯшонда буде. бардуи азиз, оз бо мисол дар сурат мебинен, ошхона баня ҳоҷатхона дораву тораш нопӯшонда ҳай. соҳиби хона гуфта ки нархша 210 000 сомонӣ бугӯ. 210 000 сомон. бардуи азиз, хона дар шаҳри Бохтар, пишти бозори Ҳоҷи Шариф. ана ба пули урусӣ 1 745 000 рубл мешидай. бисёри бардураи Россия гуфта буданд ки хонаи арзонаи шаҳри Исор бумон. ина марҳамат бардуи азиз, подписатсия кардагӣ бошен, видеои ма шумо да мерава гӯш кунен. хонаи фурӯшии харудро дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз, 6 сотиқ заминаи 4 дар хона бо подвалаш, фундаментш баланд рехтагӣ, баландии фундамент бардуи азиз 2 метрай. бор дигар такрор мекунам ки баландии фундамент 2 метрай. овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳамсоё овсвет доранд, ҳамсоё зиндагӣ кардисам. бардуи азиз, кае ки мисол ҳамин хонаро бихарӣ, овсвеча мегзаронӣ. ҳуҷҷатош қоидавияй. 25 000 ғишти пухта оварда рехтагиян ҳавлишта, гирди хона бардуи азиз маҳкам кардагӣ, дарвозаи қимат часпондагиай. нархша гуфта ки 160 000 сомонӣ бугӯ. 160 000 сомон. ба пули урусӣ 1 344 000 рубл мешидай. харидоро зангзда маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. олами дарвозаҳо ҳастай бардуи азиз ай 5 000 сомон то 10 000 сомона. заказ мегирен, установка, доставка, тухчон доран любой ҷои Тоҷикистонда. хишру акак мисол дарвозаҳотонам мечаспонанд, мебинем бардуи азиз. хулоса коршон бо сифатай хеле ярӯз дурӯз нестани бардуро. хулоса чанд сол шид дар ҳамин корро боран. ина хай мисол бо хутон суратҳои дарвозаҳоро бинен чӣ хел фасони хушрӯай. адрес бардуро ноҳияи ҳамадонӣ дар қарор дорад. номерои телефонош имо ватсапш кор мекуна. касе ки бардурои азиз марҳамат мисол ана заказ карданӣ бошен, нами суратҳои десен бардурои азиз заказ кунед, инам хеле тайёр мекуна, мебара установка мекуна.
кораш зурай хулоса кара. бардуи азиз, касе ки мухлиси савдотиҷиян ядоналайкира бичқен ва хонаи навбатира гӯш кинен. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Нӯмон, Розиқ, болои посёлкаи Наврӯз. 6 сотиқ заминаи дар хона ба калидоруш кардагӣ, ремонташ абои задагӣ қоидавия бардуи азиз мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. Соҳибхона мақсад худаш зиндагӣ дора, бо дарбари хона фундаменти коттеҷи 12 ба 7 рехтагиай. Ана фундаменти мақсад коттеҷ дарбараш рехтагиай 12 ба 7 бардуи азиз. Овсвеч ҳастаи канализатсия дора, ҳуҷҷатош 100%. Ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона, дегдонхона ва оғали деҳтаҷа дора бардуи азиз. Ҳавлиш ҳамаш битонай, дарошкош битонай бардуи азиз, мақсад подлой намешава. ана 40 дона дарахти мевадиҳанда дорад дӯстони азиз. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ чӣ хеле ки дарнавор мебинен. Мактаб, садик, магазин, масҷид наздикай. нархи хонара 320 000 сомонӣ гуфта гугӯ. 320 000 сомон бардуи азиз арзон мешава, алишам мешава ба квартира дар шаҳри Ваҳдат. бардуи азиз, барои маълумоти бештар занг зада аз соҳибхона мисол маълумоти бештара мегирен. 320 000 сомон ба квартира амалиш мешава ва ба пули русӣ 2 660 000 рубл мешидай. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, компания Баха, компания рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд, шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам бардуи азиз. мошиношон мошинои беҳтаринай. и яка пастаяни ҳами кор дай, мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед, сразу ответон мета. бисёр инсони хубай бародарай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугӯ. ай ҳама да компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Савдотиҷӣ гап занем ба шумо арзон мекуна. ине бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница инам бусок самобат рафта ва варинот ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа мебирояд тамос гире мебарад соҳ саломат меорату. бо мегӯян ки Савдотиҷӣ ту хонаи арзон намемонӣ. ина бардуи азиз, касе ки мада подписатсия кардагием, бовар ки шумо бурд кардем. бо диққат гӯш кунед, ина ҳавлии фурӯширо гап мезанам, бовар ки беҳтарин нарх айда. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, Булёни Поён. 8 сотиқ заминаи овсвеч мега ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷатоша бардуи азиз маслиҳат мекунанд. гирди ҳавлӣ се тарафш маҳкам кардагӣ, мактаб, магазин, медпун, бозор 1 километр дуранд бардуи азиз. мактаб, магазин, медпун, бозор 1 километри дуранд. бардуи азиз, нарша гуфта ки 41 000 сомонӣ бугӯ. 41 000 сомон бардуи азиз, касе харидор бошем бо маслиҳат мекуна. дастсрочни фурӯшиай, одамои харидор занг бизана гуфтагиай. ба пули русӣ 340 000 рубл мешава. бардуе ки ай шаҳри Ваҳдат хона гуфтавден, марҳамат гӯш кунен бардуи азиз, бо диққат гӯш кунен, ғама фаромӯш кунен. дӯстони азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Гилистон. 10 сотиқ заминаи дархонаи времянка кардагӣ, ремонташ коробкае бардуи азиз. ов свет мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% будай, гирди хона ду тарафш маҳкам кардагӣ, дарвозаш часпондагиай, ҳоҷатхонаш бериндай. бардуи азиз, ана чӣ хеле ки гуфтам, ду дархонаи времянка 10 сотиқ замин, шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Гилистон. нарша гуфта ки 170 000 сомонӣ бугӯ. 170 000 сомонӣ ба пули русӣ 1 413 000 рубл мешидай. марҳамат бардуи азиз, номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россия ҷа WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед.
کیجوی رمی کوی بکو بردوی عزیز خونه ارزان نمیوی فقط در می کانال سعودو تجت میتونی که خونه ارزان بیوی اینا بردوی عزیز گوش کنین. کوارتری فروشی قرار داره در شهر کولوب، نهم میکرورایون، محله بوربات، دام چورتاجا. یک خانگاه کوارتری در 3 متر قرار داره ریمونتش میونه، او سویچ میگه هسته وجود 100%، کوخنی، بانیا، حاجتخانه داره، کانسانر، خالدنیک، تلویزور، آنتنا، انا پرده‌هاش میسته. مکتب شش، صدیق، مغازین، بالنیسا نزدیک بدهی. سروشنا فروخته می شود بردوی عزیز. نرخی کوارتیره 110,000 سومانی. باور که نرخی زورایده 110,000 سومان. پول روسیه در بر اکران نویسگیم. اگر با یادت باشه در اول ویدیو گفتم که یک خونده سیالیا رسروی کردگیم بردوی عزیز با دقت گوش کنین همورا گپ میزنم. ماشین فروشی خونده سیالیا رس سالی برآمدش 2015 سالوی نو شه بردوی عزیز. سوزشواریش میزین موتورش 1.4 коробкаш механика ҳуҷҷатош хичон мекунанд метан дар кор шава. балонош 90%, хадавоиш полни 100% кардагӣ. ماشین بردوی عزیز پول молодёжни کردگی مقصد برای خودش کردگی просто که یک کمتر سومش در کارش ده برای مقصد فروخته سایدسونی عزیز چخیلی که گفتم ماشینا پول молодёжни برای خودش کردگی بوده. آدرس انا подмосковье ده قرار داشته. نرخش گفته که 725,000 روبل بگو. قرض نمیشه چخیلی خودم بکاره کو زنگ بزنه که قرض نمیشه یا مثال ارزانی بد نمیشه و نه خیلی بردوی عزیز همین سریوزنی خریدارا زنگ بزنه گفتگی خریداری انیق زنگ بزنه مقصد کمترش سودا میکنه. انا چخیلی که گفتم 725,000 روبل با پولی توجیکشا نویسگیم. подписчикое ки ай шаҳри душанбе квартира гуфта будем марҳамат бардои азиз бо диққат гӯш кинен. як квартираи беҳтарина гап мезанам. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе 64 микрорайон дом чоретаҷаи духонага квартира дар 1 метаж қарор дорад 51 квадратни метр будай. ремонти квартира миёна ов свич мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100%. дӯстони азиз парда қолинош места вақти фурӯхтан мақсад ин пардаву қолиношам мемондиянд. дӯстони азиз нарша гуфта ки 565,000 сомонӣ бугӯ. 565,000 сомонӣ. дӯстони азиз номерои тоҷикистон шам ҳастаи номерои россияшда ватсап дора. касе харидор бошем бардои азиз занг зада маслиҳат кинен. ба пули урусирам нависагем ки чанқа мешава. ана ки мегзарем ба 10 элони имрӯза касе тамошо кардесем гаҳо ака тамошо кардесам навора давом те. дӯстони азиз касе тамошо кардесен дар охири видеоам як талайка биҷиқен. дӯстони азиз ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи хӯросон деҳаи чорбоғ шоҳрои қирған душанбе 10 сотиқ заминаи 6 дархонара фундамент рехтагии чхеле ки дар навор дидесен ов свет ҳастаи ҳуҷҷатош 100% гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ. 4 қам 4 бардои азиз шебен ҳастаи мақсад 4 қам 4 шебен оварда рехтагиян. нарша гуфта ки 125,000 сомонӣ бугӯ. 125,000 сомон арзон мешидаи. хайнам хеле бачаюча ховуд набурдохи эзиндаву шеринар. раҳмат мегӯм ки то охири видеора қатима чахчах карда видеора то охириша тамошо кардӣ. хулоса бардои азиз гил дар болои чинор канали савду тиҷира дастгирӣ кардан дар кор. барои он бардои азиз дастгирии шумо фақат ҳам як дона лайки беплай ба ягон зубачиска бизанен ва касе дар канали мо меҳмонен форатон ки мисол ҳамин видеои мара якмин шида тамошо кунен каналда подписатсия кунен. дӯстони азиз лайка бизан то ки дигарро тамошо кунанд. салом алейкум бародаро, апа хоҳарам каме мардори телефони бақват гирифтаги бародаро бародарои ғариб агар шумо бихарен дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула ютуб да бародаро телефон чиз ютуб да бародаро канал дорум телефон тиҷе да ютуб бизанем бародаро канал дорум подписатсия кунем лайкора бизанем бародаро ай пеш бием бародаро алиши болуисум ай пеш гам мезанем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал,
чтобы не пропустить о новых видео.